ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристи Ҷей. Видеои имрӯзаи мо як хабари муҳим баҳри шумо пешкаш гардонидан. Пеш аз шурӯъ кардани хабар, яъне хабари мо оиди парвозҳо ва границаҳо, пеш аз ин хабара ба шумо расонидан мо як чиз дигара қайд мекунем, яъне ки имрӯз чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст 5 октябр рӯзи зодрӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба 68 солагӣ расид ва дуо мекунем ки худованд 100 сола кунад ва то дунё боша президенти морам зиндаву саломат боша, то ки иқадар ободониҳову иқадар зебогиҳову иқадар ҳаракатҳо дар кишвари мо аз ҷониби президентмон шидагӣ ва бигзор ки и беҳбудиҳову и ободиҳо рӯз то рӯз зиёда шаванд ва мо ҷавонон низ кӯшишу саҳми худмона бигзорем ки то дар рафти ҳамин ҳаёт, дар рафти зиндагӣ каме ҳам боша саҳми худмона баҳри ободии ватан, баҳри ободии кишвар бигзорем, чунки пешрафти ватан вобаста аз мову шумо ҷавонои бародарони азиз. Як бори дигар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмона ба рӯзи зодрӯзаш табрик мекунем ва инак шурӯъ мекунем мавзӯи асосира, мавзӯъ оиди парвозҳо. чихеле ки мо гуфтем дар чандин сомонаҳои интернетӣ, дар шабакаҳои иҷтимоӣ ахборотҳо пешкаши хонандагон мекарданд аз ҷониби шабакаҳои иҷтимоии Федератсияи Россия ва ба шумо хотиррасон мекунем ки муовини роҳбари кумитаи иҷтимоии шӯрои Федератсияи Россия ҳамин чиза пешниҳод кард ки аз сабаби дубора авҷ гирифтани беморие ки айни ҳол дар рӯи дунё паҳн шуда истодааст, то айни ҳол аз ана ҳамин сабаб ки боз бемории дубора дар Федератсияи Россия рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст ва ба хонандагони шабакаҳои интернетӣ маълум аст ки ҳар рӯза дар давлатҳои рӯи дунё чандин нафарҳо аз ин беморӣ мефавтанд ва чандин нафарҳо аз ин беморӣ шифо меёбанд ё ки чандин нафарҳо ба ин беморӣ гирифтор мешаванд. Вале дар ин статистикаи давлатҳо Федератсияи Россия аллакай бемориш аз 1 миллион гузаштагиай. Ба ҳамин хотир айни ҳол бо авҷ гирифтаи ҳамин беморӣ шӯрои кумитаи Федератсияи Россия тасмим гирифт ва пешниҳод кард ки то ҳарчанд агар рафту омад байни давлатҳо зиёд шавад, яъне Федератсияи Россия бо чандин давлатҳо марзҳо ва парвозҳои худша барқарор кардагиай, қайд карданд ки агар парвозҳо ҳамин хеле зиёд шаванду рафту омад зиёд шидан гира, беморӣ зиёд шидан мегира. Ба ҳамин хотир тасмим гирифтанд ки боз марзҳо ва парвозҳои худшона аз сари нав баста кунанд. Лекин дар иҷа ҳоло аниқ ва дақиқ нестае ки кадом число парвозҳо ё ки сарҳадҳои Россия боз ба куҷоҳо баста мешавад. Лекин пешниҳод аллакай шидагие бародарони азиз. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем дар канали Юристи Ҷей. обуна шидана фаромӯш намекунем ва саволҳои худтонро метавонед дар Инстаграм равон кунед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.